Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи чоршанбе қарор дорем дар чоршанбе бозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликӯл. Навора сар мекунем аз хӯроки чорво, яъне ҷигори макка, ҷарма, ҳамин чизо сар мекунем. И бесута ҷарма чанд пул килош? 370. 70 дирам, 3 сомон 70 дирам килош. И 3 кило да. Суташкати, суташкати. Ҷигори чанд пул? И 5 сом. Местни Хитой. Местни тоҷики. Ҷигори местни 5 сомон килош. Мози и Хитоя ба фикрам. И чанд пул? 3.5 сомон Хитой. Ямҷа полни хӯроки чорвоай бародар. Ҳурра ямҷа. Ҳамин нарх, ҳамин 20 дирам, 30 дирам, 50 дирам фарқ мекунад. Бисёраш ҳамун нархе ки гуфтем, ҳамун нархҳои. Акнун майда-майда ҳамин молбозор медроем. Оз ҷавам биёем, ягон ҷав, нархи ҷавам мефаҳмем. Ина нархи гандум 3.5 сомон. Ягон дирам арзона мешавад, я? Ягон дирам арзона мешавад. Ё не? Ҷои шидиш, а? 3 сомону 50 дирам ай. Нархи гандум. Ҳозир бо ҷав биёвем, ҷавам мегирем. Ина нархи ҷав, ҷави Тоҷикистон, Қозоқистон не? 370 а? 370. 3 сомону 70 дирам. Марҳамат. Амҷа подписчи гуфт, тухмиёра 4 сомоне гирифта будааст. Барои тухми. Яку намедонам хеле сорча. Фаҳмидаги мефаҳмад. Подписчикои азиз, буқои савдошидаги ёфтем барои бастан харидааст. Центри район меравад. И зарда 11000 гирифтагиай. Онаиша 12000. Иш шуртар будааст. Ира 1000 сум. 12 гирифтай. Намедонам, ман нагирифтам. 12000 харидааст бародаро. Деҳқон харидагиай. Аз говҳои гусаладор наворо давом метем. Гови гусаладор сафед, сафед. Сар бега 5 литр шир гусалаш мода я? Гусалаш мода. Нархаш 17000 сомонӣ. Ина шохош. Синисолш ай шохош хулоса мекунед. 17000 муомила дорад. То 15000 бозор нарх карда иста. 15 нима? 15. Кам сар то мехӯрада ба. Не чочош бозор. 15 да ҳозирашта додаги нест. Бародаро гови шведӣ. Ако 30 сол хатон хулоса мекунем. Шохош. Вазифаи ман нишон додам. Нарх навош 3000 сомонӣ саҳару бега 10 та шир дорад. Инаи гусалаш. Гусалаша бинед чӣ хушбӯи фасоне. Оз аву параша мегирем. Чочоша бинед. Саҳару бега 10 та шир доштааст бародаро. То аку хизматша кадагиай. Гусола метияд 3-4 та. Гусалаш. 30,000 сомонӣ нархаш муомила дорад. То 23 бозор кад мега. Ҳозирашта додаги нест. Бародаро ина якта гови гусаладори сиёҳ алаф. Гов як подписчики мо будааст. Гови гарантини. Номер мо мега ина номерош қати мемонем. 553 553 11 22 адрес Ҷалолиддин Бахрӣ, Алфозобод, Чапаев. Ина чочош. Шириш чанд қай ози? 10 литр шир дора. Ина гусалаш хеле калон шидагиай. Ғуноҷинча 8 моҳай гусалаш. И очаш бо 4 моҳа буғуз будааст. Доктор қати биёем мега проверка кунед ба гарантиша. Проверка кунед. Нархаш 23000 муомила дорад. Чанда надоди ака? 19000 надода. Чанда мети ба? Чанда мети? Пул гирим? О. Қаҳрамона 20 боша ина марҳамат. Занг бизанем бародаро. Онаи бародар подписчики мо буда. Пули майдаш дан тунисия 5000 шуд. Гови бовари мана.
подписчикои азиз, ина барои шумо гови гусаладори якм зод, гови ёш ёфтем. Светш бур будааст, пародашам тоза, хеле моли хушрӯ. 17000 нархаш муомила дора. Якм гусалаи бо нав зоидагия, гусалаш буқача нар. Оли шириш аниқ нест мега бародаро. 17000 нархаш мана чочош. Бозор чӣ кадака? 14500 кадай, возирашта додаги нест. Марҳамат. Гови ёш барои мол кадан беҳтарина. Не гусалаш. Совхози Москва? Адрес совхози Москва. Номеро ҳам гап зани абора. 93 055 0522. Гови гарантия меёфти? Садавади намекунам? Мана чочош. Тамошо кунед. Якм гусала. Я тарбият мекунем, иншоалло моли зур мешавад. Совхози Москва, ноҳияи Дӯстӣ. Подписчикои азиз, ина як дига гови гусаладори ёш барои молкунӣ. Гусалаш нарай мода. Хуноҷинча гусалаш нархаш 20000 муомила дора. Шириш чанд қабзай? 6-7 литр саҳару бега. Ана чочош. Якм зоя дуюм? Якм гусалаги. Бозор чӣ ка? 18000 сомонӣ бозор карда истай. Ҳозирашта додаги нест бародар. Ҳавои ёш мана. Бародаро савдо шид ғуноҷини Карпат. 19 харидум мега. Не, чанд карда? Чанд гусал кард? Намедонам. Накадай мега, неки шохо шави. Чанд та кадаги? Камуш я 3 та кадаги. Ҳа? Ё не? Я 3 та кадаги мегум гусала. Хаба бошад значит намегира бо. Шохо шави. О. Надора? Надора. О, доктор дидакша. 19000 сомон харидааст бародаро. Ҳисини солиш рафтаги ягон та гусала кардаги нест. Оз доктор дидакша. Сир бромад. Бугуз гуфта фурӯхтаги. Лекин доктори бо таҷриба. Даст роварда дидак сири тоза гуфт бародаро. 19000 сомон харидааст. Лекин пародаш хубай, Карпати калон, хеле қаддароз, гови бақувватай. Сайнеки бухар намерафта. Савдо шидай мана ғуноҷинча бародаро. 5700 сомонӣ харидааст. Намоз бандо шалиш када иста. 5700 сомонӣ харидааст. Фикротона нависем. Савдо шид буқа барои бастан. Буқаи 450 тонғавз. Нархи буқаҳоро бисёр мепурсанд подписчикҳо. Ҳозир имрӯз ҳаракат мекунем бисёртар. Аистаз буқорам сёмка кунем. 10500 сомонӣ савдо шид бародаро. Тақрибан 1 сола. 1 сол плюс. Минус не, 1 сол плюс. 10500 сомонӣ савдо шуд. подписчикои азиз, нархи буқои калон. номери телефон мемонем азиз. Буқаи шведӣ барои зодгирӣ ҳам барои бастан ҳам ина марҳамат. Зодш беҳтарин аст. 30000 сомонӣ нархаш муомила дора. Килобаркаш 49 сомонӣ пурсидестай. Ҳозирашта додаги нест. Ҳозир рақамошам мепурсем бародаро. Пародаш беҳад хушрӯ будааст. Стомағавз миёншдароз. Номер 401 51 51 51. 26 ним надодааст. Килобаркаш бошад 49 надодааст. Харидоро бошад марҳамат. Савдо шид яктаи дига буқа барои бастан. Буқаи Карпат. 13 ним а? 13 ним? Ё 13. 13000 сомонӣ савдо шуд бародаро. Борка деста. Карпата тозаш.
savdo shed mana buqa 47 nimi. Hozir kilosh ham me'bining. 344 kilo. 344 kilogram 47 nimi savdo shida. Ey shamom, akisha namen. 97 kilogram. Навада 7 килограмм ад бародар, вале савдо нашида инеки. Подписчикои азизина, барои шумо як тел дига. Карпати тоза 1.5 сола. Барои бонӣ мегирем, барои зодгирӣ мегирем. Беҳад пародаш хуба. 20,000 сомон мега нарша муомила дора. Ай 17,500 сомон то 18,000 бозор карда истай мега. Ҳозир бо 17,000 17,500 карда истай бародар. Саҳари барвақт то 18 када надода будааст. Ҳозир бо то 17,500 карда истай мега. 18 уже накада истай бародар. Саҳари барвақт када гия. 1.5 сола будааст. Ай шухуша маълум аст. Буқа савдо шидааст. Ин нарша нафаҳмидам, ин яке ои савдош рафтааст бародар. Байна 100 сум мондагӣ. Ои савдо рафтааст. Savdo shud. Savdo shud barodaro. Qati nuqta putash metiyad. Buqa barodaro 10,200 somoni savdo shudaaст. 10,200 marhamat. Ki barodar xarid na ish furӯшанда. Кафош. Ина нархи барои калон-калон. Эмфрак алафрак 2200 муомила дора. 1700-1800 бозор карда истад. Зирашни будагӣ нест. 5 та. Ҳамаш қушқор будааст. Ина бу 4 та барақшқор. Ина ҳам эмхир алафқуро 2500 муомила дора. Бозор чанди ка? Bozor yak 920 kan. 1920 сомони бозор кардагӣ.